сафари кории сарвазири мамлакат қоҳир расулзода нахуст аз ноҳияи 5 оғоз гардид. кишоварзони ноҳияи 5 бо иқлими нисбатан гарм ва ҳарчи бештар дар истеҳсолот ҷорӣ намудани усулҳои муосири кишту парвариши зироат яке аз аввалинҳо шуда бозори истеъмолиро бо маводи ниёзи аввал таъмин мекунанд. сарвазири мамлакат дар доираи иҷрои супоришҳои сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таваҷҷӯҳи масъулини дахлдорро ба омодагии комили пойгоҳҳои обкашӣ ва саривақт обёрӣ намудани зироат ҷалб кард. пойгоҳи обкашӣ файзобод қалъа 1 аз 6 агрегати обкаш иборат мебошад. иншооти обрасонӣ заминҳои корами ноҳияи 5 ва ҷайҳон дар маҷмӯъ зиёда аз 3400 гектар заминро бо оби полезӣ таъмин мекунад. бо ҷалби сармоя навсозии 4 агрегат, 2 муҳаррик ва 950 метр қубурҳои обкаш ба беҳтаршавии хизматрасонӣ дар ин самт мусоидат намуд. аллакай 5 агрегат ба мавсими нави обёрӣ омода мебошад. сарвазири мамлакат қоҳир расулзода бо назардошти дигаргуншавии иқлим, кам шудани имкониятҳои табиӣ барои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар сайёра ва бештар гардидани талабот ба маводи ғизоӣ дар олам, хоҷагидоронро ба ҳарчи бештар ҷорӣ намудани усулҳои нави кишту парвариши зироат аз як қида ба даст овардани чанд ҳосил ва таъмини амнияти ғизоӣ вазифадор намуд. имсол кишоварзони ноҳияи 5 тибқи дурнамо дар майдони 6700 гектар кишти пахта мегузаронанд. ҳоло дар хоҷагиҳои ноҳия ин раванд ҷараён дорад. ҳоло дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон бо истифода аз рӯзҳои мусоиди фасли баҳор корҳои саҳроӣ ҷараён дорад ва хоҷагидорон мақсад гузоштанд ки бо риояи агротехникаи кишту парвариши зироат дар таъмини амнияти озуқаворӣ нақши хоса дошта бошанд. дар ноҳияи данғара кишти пахта зери плёнка оғоз гардид. ҳамасола бо ҷорӣ намудани усулҳои нави кишту парвариши зироат кишоварзони ноҳияи данғара нишондодҳои истеҳсолиро баланд мекунанд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи данғара дар доираи иҷрои супоришҳои пайвастаи роҳбари давлат ҳадафро ба истифодаи пурраи имкониятҳои табиӣ, таъмини истифодаи самараноки замин ва рушди соҳаи кишоварзӣ равона намудааст. сарвазири мамлакат қоҳир расулзода ба таҷрибаи кишту парвариши зироат ва ҷорӣ намудани технологияи муосири кишти пахта баҳои баланд дода ба таври васеъ ҷорӣ намудани усулҳои муосирро барои равнақи дучанди соҳаи кишоварзӣ муҳим арзёбӣ кард. кишоварзони ноҳияи данғара имсол дар майдони наздики 5000 гектар кишти пахта мегузаронанд. ҷалби сармоя, ворид намудани технологияи муосир ва то сатҳи ниҳоӣ коркард кардани ашёи хом дар доираи яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати мамлакат аз давлати аграрӣ саноатӣ ба давлати саноатӣ аграрӣ гузаштан муҳиму саривақтӣ дониста мешавад. сарвазири мамлакат қоҳир расулзода дар ноҳияи кушониён бо рафти корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ шинос шуд. ҳоло дар ноҳия 8 мавзеи хавфнок мавҷуд аст ки дар сурати баланд шудани сатҳи оби дарёи вахш аз эҳтимол дур нест ки ба хоҷагии халқ зарар расонад. дар ин давра бо дарозии зиёда 3000 метр корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ гузаронида шуда хавфи расидани офати табиӣ дар ин мавзе бартараф карда шудааст. сарвазири мамлакат қоҳир расулзода дар асоси супориши роҳбари давлат барои идомаи корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ ва таъмини масолиҳи сохтмонии зарурӣ масъулини марбутаро вазифадор намуд. сарвазири мамлакат қоҳир расулзода ҳамчунин бо рафти сохтмони роҳи автомобилгарди данғара бохтар шинос шуд. роҳ аз 3 марҳила иборат буда барои ҳаракати воситаҳои нақлиёт мутобиқ ба талаботи замон шароит фароҳам оварда мешавад. марҳилаи якуми роҳ аз шаҳри левакан то шаҳри бохтарро ташкил медиҳад ва дар ин қисмат имкониятҳои техникӣ барои анҷоми сохтмон бештар карда мешавад. дар ин қисмат барои воситаҳои нақлиёт дар ду самт 6 хати ҳаракат ва аз ду ҷониб роҳи пиёдагард сохта мешавад. ҳоло дар маҷмӯъ дар роҳи данғара бохтар дар наздики 30 нуқта бо ҷалби техникаву механизмҳо корҳои сохтмонӣ ҷараён дорад.